то чанд рӯзи дигар теъдоде аз ин дуконҳо дар гузаргоҳи зеризаминии шафати бозори Саховат баста ва моликонаш иваз мешавад. дукондорон ба радиои Озодӣ шикоят карданд раҳбарияти нави раёсати сармоягузорӣ ва идораи молу мулки давлатии шаҳри Душанбе бидуни огаҳ кардани онҳо музояда барпо карда дукони онҳоро ба иҷорагирҳои нав додааст. ما 2 سال شده همجا کار میکنیم اکم مون خبر داره میگن این بورا بگیریم بریم برورین بازی خالی کنین مغازه ما را بتین هر روز ما را کار میای کار کنیم یگان واریانت پیشو نکردن فقط میگه بگیرین خالی کنین مغازه. иддаои асосии тоҷирон ин аст ки масъулони раёсати сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии шаҳри Душанбе онҳоро аз ин нуқтаҳои савдо ронданианд. дават мекан мо хеле ки масалан ҳам кор фаъолият дорем ғайриқонунӣ аст мо мисол ҳамун қадар зурмон мераса ки мисол давлати ша биспорем ҳайс мисол патени чиз дорем кор фаъолият кинем хай сар мо кунад ҷо брем неози. ин соҳибкорон ки бархеашон наздик ба 10 сол аст дар ин ҷо кор мекунанд иддао доранд ки то имрӯз ҳамаи санадҳои зарурӣ барои кор дар ин дуконҳоро доранд ва ҳамаи уҳдадориҳояшонро иҷро карданд. ҳамаш дурусте ҳамаш аренда меспорем оҷа аренда меспорем ҳар моҳ қарзор парзор на патен на налог ягон чиз қарзор нестем. аммо дар раёсати сармоягузорӣ ва идораи молу мулки давлатии шаҳри Душанбе ҳамаи иддаоҳои тоҷирони дуконҳои гузаргоҳи зеризаминии назди бозори Саховатро бепоя мехонанд. раҳбарони ин ниҳод ҳарчанд дар назди дурбин суҳбат накарданд, аммо барои исботи дурустии мавқеи худ аснодеро дар ихтиёри радиои Озодӣ гузоштанд. бар асоси ин аснод ҳанӯз моҳи апрел эълони баргузории музоядаро дар нашрияи Паёми Душанбе чоп карда моҳи сентябр худи музоядаро баргузор намуданд. ба гуфтаи масъулони ин ниҳод соҳибкороне ки дар озмон ширкат кардаанд ба иллати кам нишон додани ҳаққи иҷора сабқатро бохтанд. тибқи ин аснод теъдоде аз ин тоҷирон дар маҷмӯъ бештар аз 80 000 сомонӣ аз ҳаққи иҷораи дуконҳояшон қарздор буданд. ҳамчунин борҳо барои пардохти қарзҳояшон расман аз сӯи ин ниҳод огоҳӣ гирифтанд. гузаргоҳи зеризаминӣ назди бозори Саховат дар кӯчаи Неъмат қарабои шаҳри Душанбе соли 2014 ба баҳрабардорӣ супурда шуд ки баъдан дар роҳравҳои он дуконҳои фурӯши атриёт, лавозимоти телефонҳои мобилӣ ва ҳатто либосу ҷиҳози дигар сохта шуд. дар ҳоли ҳозир дар ин гузаргоҳи зеризаминӣ 25 дукон мавҷуд аст ки теъдоде аз онҳоро бастаанд.